Гап ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ. Ҳамон кас чӣ буд охи наванҷа шидӣ? Якум пистакса. О, пистакса. Пистакис, таник тасбакис. О, новакис, турбакис, чилакис, качкис кордим я. О, и кадмиш пеш пеш аксо. Пеш пеш пистакис. О, пистакис. Я ял ял мекунам. О, пуштиш ял ял. Я буфча меша. О, ҳе не иними медоду мефушиди. Ин мефуш, вақт мефуш. Ҳа, э тошкофи хуншам. Тошкофи кис. Аз завод та бихӯрам. Гап кушура намефуши охо? Хеле ашно меша. Акҷо. Акҷо ами оя? Калто. Шеки. Аллоҳ. Ма. Ту ғиринга дӯст медорӣ оби гарма? Ғиринга. Ватан асл лиҷака. Ватан лиҷака. О. Ана ба иҷа хема иҷа мавҷуд. Маҳмад Саид акҷо? Даму мешносӣ? Даму хавана. Ҳам ҷам Мулаймон бригадир. Со агар хапула гирм ҳал мерам. Бояд хай камин ҳаҷ раким иншоаллоҳ. Та. Оянда иншоаллоҳ. О. Манам биёрам кабир ҳоҷигоҳ кунам. О, я ҳоҷигоҳ кунӣ. Ҳоҷигоҳ хеле руш намере болай параки мекунӣ. О. Ихе, э, ма. Ҳама кун шаб чух. На надорам. Ахта. Ҳами ҳалуқа хеле ҳармия дуст нест. О. Ин ҳалу чор дахта пок намеша. О. Ҳар як қадам лаълат мега. Ана ҳавли ҳар қадам лаҳмат мега. О. ҳозир ту ҳамин шабо қади кампират хови хой ҷидо. Ай кампир, ми ҷидо, ҳар дигар ҷидо хӯрӣ. Агар ба эзра кампир хӯрӣ зимон меша. О. Башину ҳаҷ пир мегу. Бас меша. О. Дам ино бад кагим о. О. Диди? Ниг узр боша зан надорам. Хай бинам гам надорам. Ду ҳай зай дани поса. Кампира бад дар даҳанаш бити чӣ? Чира? Ҳам мисол дар даҳанаш бити намедида. Чира Чия метиё? Келта? Келе ё киша? Ҳамон киша. Шабо киша ушни каги. Не, айрӯи цедони худо. Ба ҳақ кем кибла. О. Инсон мефушум. Ба ӯ айтра мефуча? Не, не, не. Чува не? Аха не мена кисаш дар келе. Аз замон сара бихӯр. Чира бия бия бигир ду базан.